куноне маълум гардид дар лагери мазкур маҳфили расомӣ низ амал мекунад ки ҳамарӯза истироҳаткунандагон ба ин маҳфил ҷалб карда мешаванд. духтарон низ машғул ба коре ҳастанд ва айни ҳол бошад мо мехоҳем равем ва дар он ҷо бинем кани онҳо чӣ кор карда истоданд. меравем. ва ба ин бозӣ на танҳо писарон балки духтарон низ шавқи зиёд доранд. бинандагони азиз, дар тарҷум меҳмони барнома мехоҳад бо суруди дилнишини таъби мову шуморо бодида намояд. дил дар ватану ватан ҳаме дар дили ман ҳар ҷо ки равам ба номи ӯ ноз кунам ман.